ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик ҳама кас асозен. Ирӯз 17 декабри соли 2024 бари шумо навор кунем то ки тамошо кунед. номаи бораи реклама кардан, замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, хонаҳоатонро видеонавор кунед, мақсад суратҳои чотка гирфта, навори тоза гирфта рӯй кунед дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастай. BMW 3 рӯй кардан, замини фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод рӯй кардан, хонаҳои коробка дар дохили Душанбе ҳастай, хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳастай, хона дар Кулуб ҳастай, хона дар ноҳияи Шаҳри Туз ҳастай, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд ҳастай, хонаҳо дар дохили Душанбе ва дар асос ис тарафҳои ноҳияи Шоҳ Мансур ва дигар нуқтаҳои дохили Душанбе. Дӯстон, то охир тамошо кунед, наворда пабраски бачаи азиз. Лайкора ҳатман бизанен. Ҳамин канали Саудо ТВ баҳри шумо кушодагай подписатсия кунед, подписатсия. Ман навора сар мекунам, шумо навора тамошо кунед бачаи азиз. Дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. Дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. Аз ҳамин канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз ҳамин канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳои азиз. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ рӯй кардан дар ноҳияи Шаҳри Туз, деҳаи 44 Чашмада хона қарор дорад. Дӯстони азиз, масоҳати 12 сотих замини калон, 5 дар хона. Нархша мега 300,000 сомонӣ мегем, бо савдош мекунем. Рақамҳои дастӣ 5061 яки WhatsApp-шон 5161, WhatsApp-ай рақамҳои Русияи занг бизанен. Ҳамом дора, ошхона дора, аловхона дора, оғил дора. Гирдаш маҳкам. Ба ғайри се хона дигарош ремонт надорад. Дӯстони азиз, се хонаша шикатур кардагӣ, дуташ ремонт кардагиай. хоб ремонти миёна, ҳуҷҷатҳо 100%, обсевет ҳам ҳастай. Касе ки мехара бо саудо ҳам мешава. Мардуми ютуб, бачакои азиз, бетараф набошен. 300,000 сомонда ихели мақсад 12 сотих масоҳат темболи 5 дар хона ихел нархо камтаре. дӯстон, мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ рӯй кардагӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки бо битонҳои рехтагӣ тайёр дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Мулоён БГУда қарор дорад. масоҳати заминаш 8 сотих ва барои 4 дар хона битон рехтагӣ, битони баланд тапа тайёракай. хулас битонҳо рехтагиай, просто мегиренда кладкара сар мекунен, болоша маҳкам мекунен. Дӯстон азиз, нархша мега ки 80,000 сомонӣ биген, бо арзонаш мекунем. рақамҳои WhatsApp 7853 ҳозир занг бизанен. аз уми канали Саудо ТВ занг зада биген ки аз канали Саудо ТВ номерои шуморо гирифтем, ҳамин яка ҳамроҳи шумо муомилаи созам мекунанд. хулас 80 та мега арзонаш мекуна. занг зада масиҳат ка бигирен, лайкора бизанен. ба хотири меҳнато пабраски поддержкара фаромӯш накунед. фақат лайку подписатсияра фаромӯш накунед. мегзарем ба сеюмин эълони рӯзамон. BMW 3 ҳастае ки дар ноҳияи Қубодиён қарор дорад. соли баромад 1992, объёмаш 1.8, бензини холӣ. нархша мега 33,000 сомонӣ. мошинчара бинен, мақсад ҳолати хуби техникида қарор дорад. фақат номерои холӣ кор мекуна бачаи азиз. 0316 толка номери дастӣ, WhatsApp надора. мардуме ки аз муҳоҷирати меҳнатӣ занг мезанен, мақсад дигар гуфтамонем ки WhatsApp надоран. 4 балон нав, ҳуҷҷатҳо утилизатсия 10 рӯз шид мега кадемша нав панавай плюс нав кадагӣ. BMW 3 солҳои 92 33,000 сомонӣ. дӯстон аз нигоҳ кунед, шумо дар 33,000 сом ҳам BMW-ра метавонед ҳозир бихарен. занг зада масиҳат ка бигирен. хеле ки нагуфтан алиш мешава, алиш намешава, ин масъала қад ҳеҷ гуфтагӣ нестен. худотон бо як масиҳат кунед, можад алишам бикунанд. хел ба нарх 33 та занг занен сум. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе. квартира мега 8 этажда қарор дорад. дуҳуҷрага 61 квадрат метр, 370,000 сомонӣ.
маълумотро гӯш кунед. Савдо ТВ нақл мекунад. ватсапшон 7631. шаҳри Душанбе, Калсавои Профсоюз, дом навастройка, ремонт коробка, иҷозати ремонт ҳастай, пони дом бучидагияя, просто коробка ҳай. Обсвет пастаяни дора. ҳуҷҷато 100%. Мактаб Садиқ наздикай ба доллар 33600 ба рубл 3,80,000 рубл бо арзониш мекунанд. занг бизанен, масиҳат када маъқул боша бигиренша. хонаҳотуна, квартираҳотуна телефона баракӣ бигирен, видеонавор кунен ёки суратҳои тоза қисматҳои даруншан видеока сурат гирифта рӯй кунен. просто аз берун сурат нагирен бачаи азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 650,000 сум нарх нагзаронен. гӯш куненда бачаи азиз, маълумотро гӯш кунен. хона ремонт фасон замонавӣ кардагиай, нархаш пешакӣ мегем 650,000 сомонӣ. дар Душанбе дар чорраҳаи Аманал қарор дорад. ремонти фасони хуби замонавӣ кардагӣ ба проектҳои нав мақсад хонара бардоштан, ремонтошам беҳтарин. 6 сотиқ замин масоҳати бениҳоят калон дар дохили Душанбе. 4 ҳуҷра, ремонтҳои соз, боло маҳкам, и тараф тункафон гирифтагӣ, ҳавли стяжка, ов дора, агароти калон дора. бовар кунед, хонаи ман қамасоат надорам, мисол медонед. тембол дохили Душанбе 6 сотиқ 4 ҳуҷрага. рақамҳои 02-13 ҳозир метонен занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда ҳаста ё ки нестай, ҳатман нафарои ки моро тамошо мекунен дар ҳамин таги комментара фикротона нависонда бимонед дӯстон. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. бачакаи кулоб ҳамҷа ҳастен, тамошо кунен. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 35 сотиқ масоҳат. 7 не 35 сотиқ. дӯстон нигоҳ куненда. 5 ҳуҷра, шаҳри Кулоб, бал хови мега, ҳамин адрес хулас. 35 сотиқ, обсвет ҳастае мега. хоб, як бочкаи обгирӣ падарка. бочкаи обгирӣ сетонага падарка. срочна бо савдо мешавад. сумон дар корай, ягон мошини астрааш боша. агар калид ба калид алиши вариантам дорем, марҳамат ина пешниҳод бикунен. ихел ба нарх 55 та меган, муомилаи созам дора. занг бизанен, маслиҳат карда бигирем бачаи азиз. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира 45 квадрат метр, 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нарха бинен 216,000, ами люстр худаш 500 сомона медонен. срочна бояд дарҳол савдо карда шавад. беҳтарин ҷо мақсад местаи созай, мактаб Садиқ, хоб мағозао, аптекао, хеле ҷо мега мақсад камбуд надора, хеле чизо конкретно харидор боша, агар муомила мешавад. хоб бегоҳӣ то соати 10, саҳар то соати аз соати 19 бегоҳ то соати 10 метонен занг бизанен, далши нороҳат мо накунед. 216,000 сомонӣ дӯстон. просто ки камбуд чия медонен, камбуд ҳам яки соколин этажа. аммо шахсиятое ки мақсад мегӯянд акаҷон мода хонаи арзон дар кор, шароиту набоша, бигирем хеле зиндагӣ кунем, ҳамин ҷам зиндагӣ камаша, просто ки соколин баша азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 ҳуҷрага 125 квадратни метр, повороти Ленинградда қарор дорад, ноҳияи Рӯдакӣ. рақамоша мондем дар рӯи экрани шумо. ба қонуну қоидаша мега, об свет ҳастай, свет ҳамеша ҳастай, 3 дар хона ҳастай, якум меҳмонхона 3/5, дуюмаш хонаи хоб 3/5, сеюм хонаи чой хӯрдан, кофенӯшӣ 3/250, ҳамом 1/5/2, ҳуҷҷатхона ҳастай, суроға ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, 5 километр дарун, 200 метр аз роҳи мошингард дарун мега. хоб дар наздикии хона духтурхона, мактаб, Садиқ аптека ҳастай ва ғайраҳо мақсад ҳастай. ҳуҷҷато тайёракай 265,000 сомон нархи хонара муайян кардиян. мақсади гап ки кадомитон мехарен, занг зада чахчах карда бигиренша. лайкора намонда бошем бимонен. кадомитон чандум лайк заден, ҳатман дар комментария нависонда монен ки
мо лайки 500 задем. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки нӯҳумин хонаи мо 580,000 сомонӣ маълумотро гӯш кунед. детажа якум вариант, 4 ҳуҷрага дуюм вариант, масоати калони 10 сотиха сеюм вариант. шаҳри душанбе ваданасос чалавайда қарор доштааст. анаи хона мана хона ремонтоша мақсад баднес фасон зури замонавӣ проекти фасон қатӣ 580,000 сомонӣ мега. дар 580,000 ана ҳамин хонара метонен бихарен. кадомида лозим астай ина рақамҳои 2201 номерои соҳибхона ҳай маслиҳат карда бигиренша. хона замин мошин квартираи фурӯшӣ бошага дар WhatsApp мо дар аввал дар охир мондагиай роҳӣ кунен навори баъдна дар YouTube, TikTok, Instagram ва дигар сайтҳои иҷтимоӣ рекламаи фасонаш мекунем, ҷошта мефурӯшем, шахтон дам мегирем. бачаҳои азиз, лайкора ҳатман бизанен, подписатсия кунен, зангулаша васе карда бимонем. бачаҳои азиз, мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб дар пушти гармонзавода қарор дорад. дар Чорбоғ адреса нигоҳ кунед. пушти гармонзавод дар Чорбоғ, 4 ҳуҷра 6 сотих замин масоҳат. ҳамин хона ин ҳамин хеле ҳолат ҳавли стяжка кардагӣ. хоб 295,000 сомон нархи хонае ки мо навориш кардем. ремонту фасон дарони хона хушроакай, қолинои фасон задагӣ. хоб хуласи гап ки ҳамин хеле гапи чақ. дӯстон азиз, касоне ки мехара ина марамат 295 та мега муомилаи созам мекунанша. мақсади гап чизе ки ёфтем, чизе ки рӯимон кардан, чизе ки хостен ҳамаша навор кардем. акии тараф кори шумо. чизе ки дорен ака бо рӯӣ кунен, ага бо рекламаш кунам, ҳаму баъри тамошобино пешниҳодаш бикунам. дӯстон азиз, номерои ман барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори баъдна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкора монен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.